салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад духтаракон. Навори имрӯза аст духтаро. Анами намуд барашка гуфтам. Ҳариро омадаге материалшон духтаро бамбукай аҷоибот фасон духтаро. Нархи 230 сомони, нархи донашай касе обтовӣ мегира бо мая чи арзон мекунам духтаро. Нигоҳ кунед. Бар расветкош аз духтаро оранҷеви дора духтаро. Оранҷеви рангаш. Ранги сиёҳ дора духтаракон. Кабути электрик духтаро. баъд сери дора духтаро. Ина касада дар кораи марҳамат метонем заказ кунем, доставка низ духтарако дорем. Аҷоибот фасонбори навай духтаро. Куртаи сурайё меганира. Байни атласиё омадай бо духтаро. Ёрам ҳамчунин. Ё 230 сомон, ё 250 сомон ай духтаро атласиё. Ина расветкош аз нишон метим духтаро. 250 сомон иноҳай. Байни ёан духтаро бо нигоҳ кунед расветкоша. Бори нав омад. Кадомаш махлай скриншот када дар WhatsApp партин, заказ қабул када доставка равон мекунед.